бо мақсади татбиқи сиёсати варзишпарваронаи роҳбари давлат ва пешрафта гардонидани соҳаи варзиш дар шаҳри Турсунзода маросими дави миллӣ бо шукӯҳи хоса доир гардид. Дар он наврасону ҷавонон ва бонувон иштироки фаъолона намуданд. Дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр суханронӣ карда ба ҳозирин ҷиҳати бо муваффақият гузаронидани дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ камёбиҳо таманно намуданд. Иштирокчиён бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ҷиҳати тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва пайваста машғул шудан ба намудҳои гуногуни он дар ин чорабинӣ иштирок намуданд. дар марофини велосипедронӣ шумораи зиёди иштирокчиён ширкат намуданд. Дар баробари мардон бонувон низ маҳорату қобилияти хуб нишон дода аз дигар иштирокчиён дар сафи пеш қарор гирифтанд. ман хурсандам ки ҷои дуюмро ишғол кардам. дар чорабинии дави миллӣ имрӯз иштирок намуда ҷои аввалро ишғол намудам ва мо ҷавонон мехоҳем ки бисёртар ин чорабиниҳо гузаронида шавад. ҳамасола якшанбаи 3 моҳи май дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва оммавияти он дар байни аҳолии кишвар рӯзи дави миллӣ баргузор мегардад. дар баробари ин дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат марафони велосипедронӣ низ гузаронида мешавад ки байни сокинон маҳбубияти хос пайдо намудааст. дар Фарҷом нафароне ки сазовори ҷойҳои намоён гардиданд бо диплому сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд.